салом дӯстон, премер-лигаи Англия исми номзадони асосиро барои беҳтарин футболбози мавсим шудан пешниҳод кард. Тарафдорони футбол ангушти ҳайрат аз он мегазанд ки чаро Криштиану Роналдо дар рӯйхат нест, дар ҳоле ки ӯ аз ҳама бештар ҷоизаи беҳтарин футболбози моҳро дар АПЛ гирифт. Аввалтар аз ҳама биёед ба рӯйхат бингарем. Барои беҳтарин бозингари мавсими премер-лига шудан 8 футболбоз мубориза хоҳанд бурд. Мо дар бораи ин мавзӯъ пурратар гап мезанем. Аввал талаботи ин канал ки обуна шудан ва ба зангула зер кардан аз ҷониби шумо иҷро шуда бошад ё ин ки не, як бор худатон санҷед. Мо бошад сар мекунем. ба ғайр аз ин моро дар Англия рақобатҳои ҳалкунандаи интизор аст. Тоттенхем зидди Бёрли ки дар таъхунаи ҷадвал қарор дорад бояд соҳиби 3 хол гардад. Манчестер Сити ба меҳмонии Вестхэм меравад то масъалаи қаҳрамонии худро ҳал кунад. Аз шогирдони Лемпард бошад дар майдони худ Брентфордро пешвоз мегирад. Оё Эвертон дар премер-лигаи Англия боқӣ мемонад ё ин ки не? Тамошои бозиёро бо 1x ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. рӯйхати даъвогарони беҳтарин бозингар дар премер-лига чунин аст. Трент Александр-Арнолд ӯ 2 гол ва 12 ассист дар 31 бозии чемпионати Англия дорад. Джерард Боен бозингари мазкур дар Вестхэм бозӣ мекунад ва дар ҳисобаш дар 34 бозӣ 10 гол ва 10 ассистро сабт кардааст. Жоа Кансело аз Манчестер Сити ҳам барои ҷоиза талош хоҳад кард. Ин ҳимоятгари канорӣ дар ҳисоби худ дар 34 рақобат 1 гол ва 7 ирсоли голбахшо дорад. Барои дифоъгар ин натиҷаи хеле олӣ мебошад. Ҳамдастаи ӯ Кевин Де Брюйне дар 28 бозӣ 15 гол ва 7 ассистро ба номаш сабт намудааст. Футболбози ҷавони Арсенал Букайо Сака бо 11 гол ва 6 ирсоли голӣ дар қатори беҳтаринҳо мавқеъ мегирад. Муҳаммад Салоҳ дар 34 бозӣ 22 гол ва 13 партофти головар дорад ва яке аз номзадони асосӣ ба ҳисоб меравад. Айни ҳол ӯ ҳам бомбардир ва ҳам ассистенти беҳтарини премер-лигаи Англия аст. Сон Хеймин аз дастаи Тоттенхем беҳтарин мавсимро паси сар карда истодааст. 21 гол ва 7 ассисташ дар 33 бозӣ тасдиқи ҳамин гуфтаҳо мебошанд. Як бозингари дигар ки барои ҷоиза мубориза мебарад Ҷеймс Уорд-Праус аз Саутгемптон бо 9 гол ва 5 ассист дар 34 бозӣ мебошад. чаро Роналдо дар рӯйхат нест? Баъзеҳо бар он ҳастанд ки агарчанде ӯ 2 маротиба ҷоизаи беҳтарин футболбози моҳро гирифта бошадам, вале арзандаи беҳтарин бозингари мавсим аниқ нест. Бале, ин факт аст ки дар 37-солагӣ дар чемпионати мушкиле мисли Англия 18 гол задан ба ҳар кас муяссар намешавад, лекин аз ӯ беҳтарҳо зиёд буданд ва аммо новобаста аз ин ҳамлагари португалӣ бояд ҳадди аққал дар қатори номзадон мавқеъ мегирифт. Бигзор беҳтарини беҳтаринҳоам намешуд, вале яқин арзанда дар сафи онҳо будан мебошад. Бисёриҳо бар он назаранд ки мубориза байни 3 нафар ҷараён хоҳад гирифт: Салоҳ, Де Брюйне ва Сон. Муҳаммад Салоҳ қисми аввали мавсимро дар сатҳи олитарин гузаронду нимаи дуввум андаке заифтар буд. Барои Сон Хеймин ин беҳтарин мавсим аст. Ҳангоме ки Кейн баромади заиф дошт, ин футболбози кореягӣ Тоттенхемро ба пеш мебурд. Де Брюйне бошад, ин кули Манчестер Сити аст. Az ҷиҳати таъсир ба бозӣ ӯ аз дигарон бартарияти калон дорад. Беҳтарин бозингари мавсим дар натиҷаи овоздии байни мухлисон 20 капитани дастаҳои премер-лига ва коршиносони футбол муайян карда мешавад. Гризман метавонад ба сафи Барселона баргардад. Фикр дорам шумо фаромӯш накардаед ки Антуан Гризман футболбози дастаи Барселона аст ки айни ҳол дар Атлетико дар аренда қарор дорад. Варианте вуҷуд дорад ки тибқи он мадридиҳо метавонад ин футболбозро ба Каталония баргардонанд. Моҳи сентябр Атлетико футболбози фаронсавиро аз Барселона ба ҳайси иҷора ва шарти хариди ҳатмӣ ба сафи худ ҷалб намуд. Шумо метавонед ба суоле дода шавед ки агар шарти хариди ҳатмӣ дар шартномаи арендаи Гризман бошад, пас чӣ тавр ӯ боз ба Барселона бармегардад? Гап сари он меравад ки қарордоди Гризман ба таври зайл аст. Агар Атлетико баъд аз мавсими ҷорӣ ба муҳлати як мавсими дигар арендаи футболбози фаронсавиро тамдид кунад, пас вазифадор мешавад ки дар охири мавсими оянда бо нархи 40 миллион евро ӯро аз Барселона харидорӣ кунад. Мушкили асосии Гризман барои ҳардуи даста маоши калони бозингар гуфта мешавад. Ӯ тақрибан 18 миллион евро дар як сол музди меҳнат мегирад. Соҳибназарони футбол ақидае доранд ки хави чунин бозингари хуб ва якбора меҳнаткашу заҳматдӯстро хеле хуб истифода хоҳад кард. Маҳз хави мавқеи ҳамешагии Гризманро дар ҳайати Каталониё мустаҳкам мекунад. Наздикони бозингари фаронсавӣ бовар доранд ки ӯ дар Атлетико карьераи худро идома медиҳад ва аммо роҳбарияти даста аллакай ба хоҳари Гризман ки
агенташ ба ҳисоб меравад, хабар додааст ки варианти баргаштани Антуанро ба Каталония мавриди назар қарор бидиҳад. Дар мавсими ҷорӣ футболбози 31 сола дар 37 бозӣ 8 гол зада 5 ассист анҷом додааст. далели маълум аст ки баъд аз анҷоми мавсим дастаи Ньюкасл аз паси шикори бозингарони беҳтар мешавад. онҳо аллакай рӯхати премер-лигаро барои худ таъмин карданд. дар ин кор барояшон Эдди Хау ва футболбозоне ки дар миёнаи мавсим ба даста омаданд кӯмак расонданд. акнун роҳбарияти сарватманди Ньюкасл дар андешаи ба сатҳи навбатӣ баровардани даста мебошанд. яке аз мавқеҳое ки бояд беҳтар шавад дарвозабон мебошад. Ньюкаслиҳо дар ҷустуҷӯи голкипери нав буда аллакай ба чанд дарвозабон пешниҳодҳои худро равон карданд. яке аз номзадони асосии дарвозабони дастаи Лестер Сити Каспер Шмейхер ба ҳисоб меравад. футболбози даниягӣ дар Лестер бо бозувонаи капитанӣ бозӣ карда дар мавсими ҷорӣ дар ҳамаи мусобиқаҳо 50 бозиро гузаронд. дар ин бозиҳо ӯ 77 голро ба дарвозааш сар дода дар 10 бозӣ тавонист дарвозаи худро дар қулфҳо нигоҳ дорад. сомонаи трансфермаркет нархи ин дарвозабонро 4 миллион евро мешуморад, вале гуфта мешавад ки Лестер барои ӯ метавонад то 10 миллион талаб кунад. ӯ дар хатти дарвозаи рӯбоҳон нафари асосӣ ба ҳисоб меравад ва аз даст додани ӯ метавонад барои амбитсияҳои Лестер зарбаи сахт бошад. қарордоди кунунии Каспер Шмейхел бо Лестер то тобистони соли оянда амал хоҳад кард. айни ҳол тарафҳо дар бораи шартномаи нави дарвозабони даниягӣ ба мувофиқа нарасиданд. тибқи маълумотҳо Лестер ҳам дар ҷустуҷӯи дарвозабони нав мебошад ва Шмейхели 35 соларо тобистони соли ҷорӣ метавонанд ба фурӯш барорад. охири сериали гузариши Мбаппе ба Реал Мадрид наздик мешавад. баъд аз чанд рӯз мо дарк хоҳем кард ки дар ниҳояти кор қаҳрамони асосӣ ба куҷо меравад. оё ӯ дар лонаи худ мемонад ва ё ба сайри дашту ҷангалҳои нав мебарояду саҳифаи навро дар китоби таърихи худ боз мекунад. Фабрицио Романо хабар медиҳад ки дар рӯзҳои наздик Мбаппе дар бораи ояндаи худ ибрози андеша хоҳад кард. ӯ ба ҳамагон маълум мекунад ки мавсими навбатиро дар кадом даста мегузаронад. хабар дода мешавад ки Реал Мадрид дар интизори суханҳои Мбаппе аст. мадридиҳо ба худ боварӣ комил доранд ки ҳамлагари фаронсавӣ ба ҳайати онҳо мегузарад, вале ҳамааш чунон содда нест. шартномаи охирини пешниҳодкардаи парижиҳо ба Мбаппе писанд омада буд. чунон менамояд ки ин охири кор нест. чанд норӯшание боқӣ мондааст ки худи Мбаппе то ҳол онҳоро дарк карда наметавонад. барои мисол чандин бор хабаре баромад ки аҳлу наздикони Килиан ба ӯ тавсияи мондан дар дастаи шаҳри Парижро доданд. дигарон мегӯянд ки Мбаппе дар Мадрид хона меҷуст ва ӯ бе шакку тардид ба Реал меравад. бо боварӣ метавон гуфт ки то хабари расмии рафтан ва ё нарафтани ҳамлагари фаронсавӣ чанд хабари овозҳои дигар пайдо хоҳанд шуд, лекин ин овозҳо ҳам ба анҷом мерасанд. рӯзи суханҳои тақдирсози Мбаппе ҳам наздик шудааст. ба ҳамин тамом дӯстон, боварӣ дорам ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнашдаро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.